чанде аз суханҳои хуб ва таърифи ситораи машҳури Голливуд Жан-Клод Ван Дам дар бораи паёнбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам хеле суханҳои хубро гуфт. албатта дӯстони азиз, Жан-Клод Ван Дамро ҳар яки мову шумо медонем, мешиносем кӣ ҳаст, чӣ ҳаст ва филмҳои ӯро низ тамошо кардаем. шояд дар байнамон шахсе набошад ки ӯро нашиносад, вале сад афсӯс ки байнамон шахсоне ҳастанд ки дар бораи паёнбарон, саҳобагон ва айнан паёнбари охири замон ва сарвари коинот, паёнбари мову шумо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳеҷ маълумоти дақиқ ё ин ки маълумоти хубе надоранд. пас дӯстони азиз, омода бошед, мо наворо мегузорем. иншоалло дар ин бора мо бар шумо маълумот медиҳем. мо ҳаққи гузоштани ӯ наворо дар ин шабака надорем, зеро ки ӯ шабака бар мо иҷозат надоданд. шунидан кай бувад монанди дидан. пас шумо метавонед ки барои боз ҳам боваринок ҳосил кардан дар ютуби мо корвони умр ва дар саҳифаи инстаграми мо ки бо номи ҳамин корвони умр ҳаст, ҳамин наворро то охир хуб тамошо кунед. иншоалло мақсади моро низ хоҳед фаҳмид. ин ситораи машҳури Голливуд Жан-Клод Ван Дам дар барномаи худ чунин гуфт: мусулмонҳо ҳар он чизе ки паёнбарашон, яъне ки паёнбари мову шуморо дар назар дошт ва гуфт ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам хеле шахси доно буд, хеле шахси бофикр буд. ҳар он чизе ки худ медонист барои тамоми мусалмонҳо як дарси хуберо гузошт. ва шумо ба зиндагӣ ва одобу ахлоқ ва кирдори мусалмонҳо нигаред. онҳо дар зиндагӣ чиҳоро истифода мебаранд ва чиҳо мехӯранд, чӣ менӯшанд. ҳар он чизе ки онҳо истифода мебаранд бар гуфтаи ҳамон паёнбарашон, яъне ки паёнбари мову шуморо гуфта истодааст. дар ин ҷо мегӯяд ки пророк Муҳаммад ҷа бо русӣ тарҷума кардагӣ ҳастанд. пас шумо наворро пурра метавонед, боз як бори дигар такрор ҳам шавад, дар инстаграми мо тамошо кунед ва дар ин бора хеле суханҳои хуберо гуфт. аз ҳамин сабаб дӯстони азиз, хеле айб аст мо мусалмонҳо ҳеҷ маълумоте дар бораи паёнбарон, саҳобагон надошта бошем. бинед ки айнан ин ситораҳои машҳур дар ин бора хеле маълумоти хубе доранд. пас метавонед наворро пурра дар инстаграми мо тамошо кунед. ростӣ ман айни ҳол фаромӯш кардам ки чӣ гӯям ва хуб мешавад ки наворро бо диққат дар инстаграми мо ҳатман тамошо кунед. видео амин силкаи навор дар зери комментария закрипит карда мешавад. бо ҳамин тариқ шумо наворро тамошо хоҳед кард. худо ёру мададгори шумо бошад то наворҳои оянда. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.